Салом ба унвони зебо духтаракҳои хушрӯнав, шогирдо, дузандаҳо, апоҳо, хоҳаро. Ман пеш аз як-ду наворам дар бораи мошинам навор гирифтагӣ будам. фаҳмонда будам ба шумо ки манам хеле мошина дорам. Мошинаи ман ҷукияй рости гап соли 2013 гирифтам. хеле ба ман хизмат кардак, ҳолам хизмат кардестай. баъд мошинаи ман рости гап скоросташ аз рӯи мисол омӯхта шудагим тез медузам. Мошинои навбаромад ҳозира инҷаш да скоросташ ҳаста. Ман намедонам чӣ хеле анинҷа да скорост дорам, анинҷа пасту баланд мекунанд. Ай ман регулировкаша худам аллакай омӯхта шудагим, тарзи ҷиқиданашам хеле тезам ҷиқимада удобнее духтан. баъд мегӯянд ки сӯзанро чӣ хел мегузаронем. ҳозир тарзи сӯзангузарониашро ба шумо нишон медиҳам. Мошинаи ман ҳамин хел сета ҷои риштамонак дора. Якта, дута, мана сета. Семша метавонам ҳаминҷа монам. Мана хел оҳан ва дар инҷо мана хел шиковчаош ҳаста. Бинед, ин якум шиковчааш барои найча пуркунӣ меравад. Ман найчаро дар инҷо андохта, дар гирди биниаш тов дода ва омада дар мана хел найча пур мекунаму мана хел мекунем, худаш тоб метиҳад вақти духтан ба. Чанд қайд духтед пур ки кард, баъд канда мешавад худаш. Ана дуюм ришта, мана риштаи дигарим ай ҳаминҷа. Ман ҳеҷ вақт риштаро аз сӯзан намекунам. Ришта дар кор шуд, ҳамин ҷошда манам хелози баста мондагиам барои шуда нишон додан. Мана бо духтан мегирам, худаш ҳаминҷа ки омад, сӯзани ман камакак ваяш кушода худаш мегзарад ҷои бастагӣ. ҷои риштагузарониш аз онҷа ки гузарондед аз шиковча, баъд омада мана инҷа бояд бини дигар дорад. Дар гирди бини то наметиҳад, просто аз шиковчаш мемонед, аз тарафи и тараф мегузаронеду айси омада мана ина поён, риштаро аз поён мегузаронед. Мана риштаро бинед аз поён аст. ина бинед ай поён гузарондаму, баъд аз тори ин гузаронда бо давомашро мана хел омада дар гирди биниш то додам. Мана инҷо биничаи дигар дорад. Дар даруни ин андохта, даруни бини дигариш биниёш бисёре ки бо даруни бини дигариш да медозему. Мана даруни ин чоркунҷачаи оҳан қати росткагӣ инҷа ва рост ба ана инҷо мана хел омада рост мана бинед рост ба ҳамин ҷо ина. Ва баъд аз сӯзан аз тарафи берун гузаронда мешавад. Ҳамин мошино ҳамашам хелеян. Куҷое ки сӯзана каналчаш ҳаста, хел сӯзан шиковчаш ай ҳамун тараф гузаронда мешавад. Сӯзани ман ай ҳамин тарафай. Сӯзанои ҳамин мошинои навбаромад ҳамаш ай ҳамин тарафай. Мана вай чайка бошад аз пешай. бо як хел мошинои дастӣ пештара аз дарун гузаронда мешавад. Манам хел ҳамаша бинед, мана ҳозир ман мекашам, ришта худаш омадан мегирад. Дидед, мана риштаи дигар мана қатиш омад. Ман метавонам ки чӣ накунам, риштаро наканда дигар риштаро гузаронам. Рости гап аку инҷа ман ҳозир баровардам, метавонам аку гузаронам. Риштаро ки кандем аз ҳамин тараф мегузаронем. Мана хел риштаро бинед аз тарафи берун меқапам ва ба сӯзан онро плюш мекунам. Ой, мана дидед аз берун омадеста. Мана хел мана. баъд боз як чизи дигар, мана ин найчашро аз инҷо намекушому, аз поён инро мегирам. Мана найча бинед, найчаро мана ҳозир ман баровардам. Мана риштаро ман хел тоб метиҳад ку мана хел тарафи дарунею, мана хел тарафи дарунею, мана хел када мана хел обратно. Риштаи ай ин тараф қапед ки ани хел тоб хӯрад. баъд дар даруни найча ҳам ҳамин хел монед. хел чапаноӣ омаданаш дар кор, баъд дар даруни инҷа медарояд чапана. хел онро ман хел ҷаша намебардорум, хел худаша мегирам, бо даруни инҷа монданадаш то звукуш буроя. Манам хел бонувои зебо дар бораи мошинаи худ ҳам гап задам ба шумо. мошинои шумо мумкин ки навбаромад боша, новинка боша, аз ин замонавиш боша. Ман мегӯям ки ин пештара якум выпуск буд соли 2013 ман ина гирифтагиам. барои ҳамин ҳар мошина ҳар хел аст. аверлокам ҳамин хел аст. Аверлокам ҳар хел ҳаста. Мисол ман ҳамин қати пользоват кардастам, барои ман қулай ҳаста. ҳамин маҳқулай махай вайрон нест. бароим алиш накардам. ай замонавиёш нест, ҳамин надорам. рости гап ай соли 2004 ман инро истифода бурдастам. худо ба шукр оли ғамам надодай, ғам натиҳаду.
духтарое ки мисол меган чӣ хеле мошина авирло гирем, ҳама авирло кохшуа 5 риштага аста, 3 риштага аста, 4 риштага аста, ҳамаш звук доран ҳо. Шумо мегӯед чӣ ба звукаш баланд аст, звук доран, ё ҳам овозаш баланд. Овози мошинаи ман мисол звукаш ҳамиқая. Манам ка звук дора. Мошинои ҳозира боша новинковаё звук надоранд. Тамоман звук надоранд. Гузаронданашам осонае. Бо дар бораи чӣ гап зан? Дар бораи ҳамун скорости ки мегӯем барои чӣ сахта меҷиқем сахт медава. Инҷашда скорост ҷои вай дорад. Ман ҳозир ҳамин новинко ман як духтара кардим хонаш рафтам нишон додам мошинаша ҳамин ҷашда кимчиқе скорост доштак. Ҳаминҷа скоростша гирифтем пас кардем. Бо инструксияша бихонед духтаракои хушро. Ба ҳаматон барори кор боз ягон нофаҳмоӣ бошад нависонед. Тонистам ба саволҳоятон ҷавоб гардонда тонистам, мегардонам натонистам узр. Бисёр вақт мешавад ки саволҳои шумо метиҳед, ман онҳоро наметавонам гардонда бахшиш. Барои ҳамин қадре тонистам ҷавоб мегардонам. Ба ҳамаи шумо барори кор.